ассалому алайкум барои тамоми бародар ва апаҳо. Як хушхабар барои тамоми шаҳрвандои тоҷикистоне ки мехостанд ба Великобритания яъне ки ба Англия коркунӣ биёянд. Бародар ва апаҷуно, аввалин дараҷа бояд шумо бидонед ки компанияи Кеспия, компания дар сайти официалнаи худаш гуфт ки аз 15 ноябр сар карда барои шаҳрвандони Тоҷикистон ва Қазоқистон барои заявка яъне ки анкета пур кардан кушода мешавад ва метавонанд ки заявка ва анкетаи худашонро пур кунанд. Ва шахсоне ки тариқи компанияи Кеспия омадагӣ биданд, дуюм бора сеюм бора омада истиянд ва ё метавонанд ки то 5 нафар аз оилаи худшон яъне ки шиносои наздикии худшон метавонанд ки барои дуюм бор ё ки сеюм бор омаданд бо худшон биёранд. Аммо як чиза ёдтон набурорен ки шояд ҳамин чиз нашавад. Лекин дар компания официал худаш ҳамин хел нависагия ки шахсоне ки агар дуюм бора сеюм бора омада истиянд то 5 аъзои родственнишон яъне ки хештабори худшона оварда метавонанд. Дар инҷа ки дохил мешавад? Мумкин инҷа баъзе гапҳое ҳаст ё ки баъзе суханҳое ҳаст ки ино мегӯянд то 5 нафар родственник, шояд ҳаму бародар, хоҳар ё ин ки зан, апа, ака ҳамё бошад. Мумкин ҳамсояҳое ки хештаворое ки дуртаранд можуд уво набошанд, мумкин ки ҳамоно набошанд. Аммо ба ҳар ҳол шумо бародарое ки дуюмбора сеюмбора омаданӣ ҳастед, ақаллан агар аз ферма шуморо приглашение равон кунанд, дар ҳамуҷа тезтар номнавис кунед ё ин ки бародар апоҳое ки ҳастед пешакӣ ному фамилия ва полин даниёшона бигирен ки ҳангоми шумо дар равон кардан ҳаму приглашениеро тезтар нависта ва барои ҷавобномашон додан барои компания равон кунед. Ва бародар апоҳое ки шумо агар аввалин бор меравед 15 ноябр сабр кунед то 15 маждат кунед ва тамоми ҳуҷҷатҳое ки барои компанияи Кеспия пур кардан лозим аст аз ҳозир аллакай тайёрӣ бинед, тайёр кунед, электронни поштаҳои нав ба ному фамилияи худтон кушоед ва кӯшиш кунед ки ному фамилиятон дрози бад набошад, яъне ки кӯтоҳ бошад, бисёр барои шумо хубтару беҳтар мешавад. Ҳангоми шумо ба Великобритания меоед, дар ӯ ҳолат шумо дар ҳамун компания бисёр вақт тамоми ҳуҷҷатотона, тамоми пейслип меган, яъне ки ҳамун ҳарҳафтаина пули ойликтона дар ба электронни поштатон сабшени роҳӣ мекунад ё ин ки махсус шумо номер ё ин ки кодҳое доред дар компютарои фирматон ҳастед, тариқи ҳамун мехоҳем бисанҷед, дар оҷа эмайл яъне ки электронни почта лозим мешавад. Номерҳои нав бигирен, илтимос фақат кӯшиш кунед ҳамин чизотонро айсар кунед. Номерҳои нав бигирен ва электронни поштатонро кӯтоҳ бинависен ва тамоми маълумотҳое ки барои пур кардани анкета лозим аст тайёр кунед. Ҳамин ки кушода шид, метавонед ки ҷураҳотон, дӯстотон, занҳо, фарзандҳо, акаву хештабортонро пур кунед. Чунки ҳам аз Қазоқистон, ҳам аз Тоҷикистон ва аз дигар кишварҳо тамоми мардум пур мекунанд, шояд шумо успед накунед. ба хотири дилсӯзӣ мегӯям, на барои худнишонтӣ ҳасти видео, илтимос тарзи пур карданша дуруст аҳамият битен ва хуб аҳамият битен ки ном, фамилия, рӯз, моҳ, соли таваллуд, номери телефон ва ватсаптон дар як номер бошад ё ин ки дуруст бошад. Чунки баъзе бародарҳое ҳастанд ки номери ватсапшон дар дигар номер аст, номери телеграмшон дар дигар номер аст ва электронни пошташон дар дигар номер аст, аз сабабе ки аз солҳои пеш истифода мебурданд. Илтимос як номери нав бигирен, ватсапи нав, телеграми нав, электронни почтаи нав кушоед. Барои шумо беҳтарин вариант мешавад ки ҳар чизе ки барои шумо лозим бошад дарҳол аз сари нав пайдо мекунед ва барои пешрафти кори худтон осонтар мешавад. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон бигзарен. Тамоми мардуме ки орзу дора мечтад мекунад биёя ва пешаи омадантон хоҳиш мекунам совет бигирен, яъне ки тавсия бигирен ки оё омадан ба Великобритания стоит кор кардан ё ин ки не. Чунки баъзе одамо да совет метӣ пушаймон мешавед, чунки меоянд мегӯянд ки ҷои хуб набудай. А баъзе бародар ако дар ҷойҳои хуб меғалтанд, мегӯянд хайр алҳамдулиллоҳ шукр ё ки бале беҳтарин аст гуфта кор кардан мегиранд. Ва ҳозирам вақт аст апаҳо, акаҳое ки ҳастен забонтонро хубтар кунед. Чунки бародарое омадан, бидан, медонанд, аз оно бол тавсия бигирен, ӯ барои шумо маълумоти хубтару беҳтар метаҳанд. Забон аввалин дараҷа аст. Чанд ки забонтон хуб боша, бисёр кори хубтар меёвед ва кортон нағзтар мешавад ва барои фоидаи худтон аст. аллоҳ ҳаматонро нигоҳбон. Хеле хушҳол мешавам ки ҳамаи бародар апаҳо бигзарем биёед бо бисёр тоҷико апаҳо ва кора дар Лондон бибинем ё ки дар Великобритания соҳиби ҷойи кор ва ҳаққи ҳалол, ризқи ҳалол шавем. дар паноҳи худо дар ҳаққи мо догӯ бошед.